Ака биё наброe биёе баче меғалте. А бачаи хабар кундай намешавад, намефаҳмӣ. Як чизе ки шумо дар зиндагӣ толи надидед. Хушбахтӣ. Ҳа, ботекс, ботекс намебарӣ, бугӯ ҳам авқот авқот ёд бигирӣ, я? Ба ёри бевафо 100 бор лаънат. 1000 бор лаънат. Хона харобум кардӣ, намебахшама. Дида пуробум кардӣ, намебахшама. Хай намара мегӯӣ ки ман зан надорам, ту зан дорӣ. Хуб. Тура чӣ ҷин задаи ҳам корро худ мекунӣ? Камтар хомай. Ягон баранда запас дорӣ охӣ? Ёл мегӯйта. Ин Найсонҷон духтари шумо аз кадом ҳамсаратон аст? Ҳамсар як. Аз гурӯҳи техникӣ суол шуд ки шумо консерт мондед, Моҳира омад. Марда ки борига, ҳа, кани, ҳа. Э даст кине нире, дигаша биёр. Пиштай бадрин. Ҳозир мисол фарбе шидам як, дуюмаш тамбал шидам. Нашуд, бо ту хушбахт буданам нашуд, шаби ту як буданам нашуд. Аз кадом коратон афсӯс мехӯред? Ай санъаткор шиданам. Агар биёй ба наздам азизам. Ҷон! Ҳунар ки набоша, ай тавар шикоят мекунӣ. Ана болотар мерем, а? Падарам театрда кор мекунад. Агар дар 10 зарба ғалтонде, мо падарка метем шумода. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 6, 7. Ҳоле агар ҳамин боби ман мешид, як зарба дар мо меғалтон. Баъзе аз дар баъзе аз барномаҳо ҳамин садоро сохта мемонад, лекин сохта нест, ин табиӣ аст, табиат аст. Ҳамтари гези мегӯи омум да таслим гези. Салом дӯстон, мо кӯшиш мекунем ки беҳтарин барномаҳоро омода намоем ва барои шумо пешниҳод мекунем. Пас барои ин чӣ бояд кард? Дастгирии шумо барои мо бисёр муҳим аст. Аз ссилкаи зери видео буда корти Тинькофф Блэкро дархост мекунед, албатта бо дизайне ки худи шумо мехоҳед ва дар дилхоҳ вақт. Ва дӯстони азиз, корти мазкур ҳатман ройгон ба шумо дар сартосари Федератсияи Россия бурда расонида мешавад. Ва дӯстони азиз, то 20 000 рубл шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Арманистон бе комиссия маблағ равон кунед. Ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. Ҳамзамон шумо метавонед бо корти мо маош гиред. Пули нақдро бе комиссия бигиред то 500 000 рубл аз банкоматҳои Тинькофф Банк ва то 100 000 рубл аз дигар банкоматҳо бефоиз шумо метавонед маблағ гиред. Дӯстони азиз, аз ссилкаи зери видео буда шумо метавонед корти Тинькофф Блэкро дархост кунед ва албатта, чӣ гуна ки дар боло зикр кардем, корти мазкур ройгон ба шумо бурда расонида мешавад. Ҳамкорӣ бо ҳам албатта ин пешрафти ҳам мо ва ҳам шумо аст ва мо метавонем беҳтарин барномаҳоро барои шумо таҳия кунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Тоҷикон Груп. Ин барномаи навбатӣ дар меҳмонӣ аст ва ин замон мо дар маркази шаҳри Душанбе ҳастем ва дӯстони азиз, меҳмони навбатиро интихоб кардем ва фикр мекунам ки албатта розӣ мешавам барои сабти ҳамин барнома. Ва дӯстон, пеш аз он ки ман меҳмони барномаро ёдрас мешавам, обуна шавед ба канали мо албатта ва барномаҳои ҷолиби моро мунтазир бошед. Қаҳрамони барномаи навбатӣ дар меҳмонӣ дӯстон ин Шаҳриёри Давлат аст. Айни замон мо тамос мегирем, занг мезанем ба Шаҳриёри Давлат ва мебинем ки дар куҷо ҳастанд, яъне рафтани моро ба хонаи худ қабул мекунанд ё не. Алё, салом алайкум. Шаҳриёр, шумо хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Бисёр хурсанд шудам ки бори аввал гудок нарафта, занг нарафта ба қавли шумо телефона бардоштем. Саломат бошед. Мо ҳамин рост дигар мехоҳем ки меҳмони шумо бошем, яъне ба хонаи шумо равем, меҳмон бошем дар хонадони шумо. Қабул доред, надоред? Иди занако да гаштед Наврӯз? Ҳа? Иди занако да гаштед ту? Ҳеҷ гап надора охи. Мо ҳамин кор бисёртар аст, дигар рост гап дар вақти мардако рафта наметавонем, фурсати занода мерем. Не, ман чӣ даям, Ромид даям. Мо Қирған бораҳ ки мегем, Қирған дорем. Шумо дар Қирған нестед? Не, ман Душанберо зиндагӣ мекунам. Баъд Ромид рафтем. Ҳамҷа қати бачаҳо мегӯем ки бишинем ҳамҷа. Шумо ҳоли дар Ромит ҳастед, на? Ягон рӯз дигар насиб бошад. Не, мо насиб боша ҳамин Ромит ҳам мерем, агар шумо хоҳиштон боша. Агар масалан бигем ки мо меҳмонро қабул мекунем, рӯ нагардонед ай меҳмон? Не, мо танҳо мехоҳем ки бо шумо суҳбат бикунем, Шаҳриёр. Суҳбат. Наврӯзҷон, биё, биё, брат, шумо мекунем. Шумо дар Ромит ҳастед, ҳоли мо набошам, ай раҳмон бигардем, Ромит бурем, а? Ҳоли шумо шӯхӣ кардед, Қирған рафтед? Мо дуруст гап Қирған рафтӣ будем. Мо гуфтем ака ҳамин шумо ҳо бигем, мо роҳ тарафи шаҳри Бохтар, Қирған, ки шумо Ромит гуфтем, маҷбурем ай раҳмон бигардем. О, Ромит биен, ҳамин дарвозаш дарасидем, занг занем, ҳастем. Тамом, мо дарвозаи Ромит дарасидем, шумо да занг мезанем. Хоб, хоб. Раҳмат барои қабул кардани даъвати мо. Саломат бошед. Тайёритонро бибинем, мо мерем. Майли, хоб. Гӯшт бигиред хатон. Чанд кило? Бигиред 74 кило. Бе гӯшт намешава? Биё, биё, шукр мекунем, биё. Саломат бошед. Хоб. Дӯстони азиз, аввалин бор мебинам ки Шаҳриёр телефони моро дар кӯтоҳтарин фурсат бардошт. Ин муваффақияти мо аст албатта, ва мо самти роҳи худро иваз мекунем ва роҳ пеш мегирем сӯи Ромит ва фикр мекунам ки як барномаи ҷолиб таҳия мекунем. Бо мо бошед, рафтем. Дӯстони азиз, инак мо дар назди даромадгоҳи минтақаи туризм ва истироҳатӣ дараи Ромит қарор дорем ва роҳ пеш мегирем сӯи ҳамин марказ ва фикр мекунам ки албатта Шаҳриёр моро мунтазир ҳаст. Ёдрас мешавем ки минтақаи Ромит макони сайёҳӣ аст ва ҳар нафаре ки мехоҳад маконҳои зеборо бубинад, даъват мекунем ба дараи Ромит ва фикр мекунам ки албатта бо як хотироти нек шумо аз ин ҷо бармегардед. Ва мо роҳ пеш мегирем сӯи ҷое ки дар он ҷо Шаҳриёр аст ва суҳбатҳои ҷолиби мо, хӯрокҳое ки Шаҳриёр омода мекунад ва ҳамзамон як амале ки бояд ӯ анҷом бидиҳад. Дар идомаи барнома шумо мунтазир бошед. Рафтем. Дӯстони азиз, ин лаҳза мо омадем ба ҷои муайяншуда ва боварии комил дорем ки албатта айни замон моро мунтазир ҳастанд ва мо дар ҳамин ҷо, дар ҳамин мавзеъ шурӯъ мекунем ба барномаи дар меҳмонӣ аз бахши аввал, ки ин омода намудани як хӯрок аст. Салом алайкум, Шаҳриёр. Шумо хуб ҳастед? Тинҷ ҳастед? Саломатӣ хуб? Биё бародар, хуб ҳастед? Тинҷ ҳастед? Хуби? Биё ки салом кунем шумо қатъиан. Сози хубе, тинҷ, саломатӣ хуб. Чӣ ҳол доред? Аз куҷо пайдо кардед шумо ҷара? Боби маъруф ёфт ҷара. Ягон наздиктар набуд ягон ҷо? Саломат бошед. Хуб, шумо аллакай камтарак тайёрӣ дидед, на? Чӣ кор карда истодед? Ҳозир чи аст ин картошка дар дохили об? Имрӯз хостем як дамгирӣ бидем, хай бо ҳаво ҳам безеб шид. Хостем ки имрӯз як казанкабоб кунем. Казанкабоб. Казанкабоб ака ҳар одам ҳар хел омода мекунад, тайёр мекунад. Хоб. Ака и тайёрии ма як ишам казанкабоби ма мегӯям. И бо тарзи худатон, а? Аслан ҳақиқияш чӣ хел аст казанкабоб? Оле ҳақиқиш набуромада. Саломат бошед. Рости ма аввал картошкара обпаз мекунам. Баъд обпаз ки мекунам, мегирам, баъд руғана медозам, гӯшта хушрӯ таф метунам. Баъд ай болош масалан картошкаҳое ки обпаз шудага, дар болош мемонаму дам метунам. Яъне аввалин амале ки шумо оли карден, ҳамин картошкаро дар дохили об монден, а? И бояд ҷӯшад, мулоим шавад картошка, а? Намак намеандозем? Намак медозем. Андохтем, не? Бале. Беҳтарин. И казанкабоб аз куҷо ёд гирифтен шумо? Интернет. Яъне айнан ҳамин хел буд ё худатон ягон чи илова кардед? Не, ман ира худам илова кардам. Биё то замоне ки ҳамин алои бисёр одам гӯшта медоза, гӯшта таф медоза, як 15 минут дам медоза гӯшта. Баъд картошкара ҳам хел реза мекунанд, дар болош мемонанд, дам медозанд, ихел мекунанд. Амма хостем ки аввал картошкара мақсад об қати паз мекунам, баъд пӯстша мегираму баъд дар дуруни руған як борга бо мепазам. Беҳтарин мешавад. Худатон ина дар хона ягон бор кардем, хӯрдем ба фикрам? Рости гап кардагим, дар хона чанд бор кардагим, ихелиша якум бор кардем. Болаззат буд? Дар хона карда будем. Биёед марҳамат мехонем. Як суруд бо ози зинда мехонем. То оне ки алои мо баландтар мешавад. Хона харобум кардӣ, намебахшамат. Дида пуробум кардӣ, намебахшамат. Зиндагим вайрон шуд, вой аз дасти ту. Зиндагим вайрон шуд, вой аз дасти ту. Ту дар азобум кардӣ, намебахшамат. Ту дар азобум кардӣ, намебахшамат. Ғаму дардат ба дӯшам бор кардӣ, ба ман ҷабру ҷафо бисёр кардӣ. Сия кардӣ ту рӯзамро, чӣ гӯям, маро дар зиндагӣ ғамдор кардӣ. Сия кардӣ ту рӯзамро, чӣ гӯям, маро дар зиндагӣ ғамдор кардӣ. Ай хона вирунам кардӣ, намебахшамат. Дида пуробум кардӣ, намебахшамат. Хона харобум кардӣ, намебахшамат. Дида пуробум кардӣ, намебахшамат. Марав аз ман, ҳабиби ман, вой, ба дарди ман табиби ман. Марав аз ман, ҳабиби ман, вой, ба дарди ман табиби ман. Дилатро бурд рақиби ман, ки имшаб меравӣ аз ман. Дилатро бурд рақиби ман, ки имшаб меравӣ аз ман. Шаҳриёр, офарин. Дар хона дар вақтҳои бекорӣ чӣ кор мекунӣ? Қариб шуд? Хоб меравам. Одам вақти бекорӣ чӣ кор мекунад? Масалан, баъзеҳо китоб мехонанд, охи, баъзе китоб намехонам. Ягон чи мақсад дар бораи санъат эҷод мекунам. Ҳақи худам ку эҷод карда кун, як ду се суруд макардагим, тамом. Рости гап, Чанор ки аз дӯстони азиз камтар таъсири худро мерасад. Салом. Беҳтарин. Хоб, шумо гуфтед ки китоб намехонед, рост мегӯед воқеан? Не, аки не, ҳо, китобо я мисол чӣ намехонам. Бале, бахшиш. Бале, ин аз ҳамон дили нияти мо шумо аст ки бисёр соф аст. Не, ай ма айтне. Саломат бош. Ин гӯшти чи аст? Гӯшти гов. Гӯшти гов. Шумо гӯшти говро дӯст медоред, а? Э, асосан бисёр одам гӯшти гов мехӯрад ку. Ма ту давлен дорӣ гуфта. Гӯшти гов гирифта. Кӣ гуфт ки ман фишор дорам? Бисёри одами не ки ҳами мегӯянд давлен, яъне бояд ҳами гӯшти либои чира бихӯрӣ. Як нафар гуфт ки ина тобистон аст, вақти обозӣ аст. Гуфтан шумо обозиро наметонед. Кӣ гуфт? Фаҳмидем, рост аст ё дурӯғ аст? Куллан дурӯғ аст. Дурӯғ аст, на? Куллан. Салом бошед. Бача, мардак ҳами обозиро натонӣ. Чи аст агар обозиро натонӣ, чӣ мешавад? Не, бояд бутонӣ ку, чи обозӣ? Масалан, ман наметавонам обозиро. Хай, ту накардаед, а мумкин. Мо ки дар қишлоқ ҳам гаштагем, дар шаҳр ҳам гаштагем, масалан, аёдаш мебуроем. Ту ҳами шаҳр да вақт ёрдам кунам, не? Не, не, не. Беҳтарин аст. Яъне аз ин маълум мешавад ки дӯстони азиз, воқеан ҳам Шаҳриёр як ҳунари хӯрокпазӣ ҳам доранд, барои он ки ина бубинед чӣ хел бо як шавқу бо як завқ кор карда истоданд. Ман фикр мекунам ки ҳамин хӯрокашон ҳам хеле болаззат мешавад. А? Манту? Мо мантуе зур мекунам. Беҳтарин аст. Биёед номбар кунед ки кадом хӯрокро омода мекунед? Манту, ош, инаи казанкабоб. Чи? Отала. Отала, орбирон, қурутоб, қурутоб панҷ, гарсу шаш. Ҳамаша мекунам. Ҳамаша мекунед. Хомшӯрбо, хомшӯрбо беҳтарин вақт. Як иқа ҳунарра доред шумо, ягон ошхона накушодед? Барои химон фақат. Шахс агар ҳамин ҳунар дошта бошад, хор намешавад, а? Бале. Ту метавонӣ ягон чита кард? Бале. Тухм тухм пухта метавонӣ? Ман номбар кунам чира метавонам? Хомшӯрбо, ош, оши бурида, оши тупа, Гардсӯз, хоб, ширбиринҷ, ширкаду. Бачаи ҳама чизои гуфтагӣ мара метонистаи. Хоб, манту, воқеан ба худо манту. Хоб, боз чи аст? Боз хоб, мастоба, ялама, инами ҳама. Бале. Хомшӯрборо чӣ хес, ами аввал чӣ хес сар мекунед? Гуфти худатон ки ҳар нафар бо тарзи худаш омода мекунад. Ман чӣ кор мекунам? Ман аввал гӯшта дар дохили дег мемонам, гӯштое ки устухон дорад, баро ки болаза мешавад, маззаи устухон мебарояд, ва оби хунукам мерезам, як 2.5-3 соат меҷӯшонам ва ҳамун кафкое ки мешавад онро мегирам ва каме намак илова мекунам. Баъдан қаламфури булғорӣ ҳамроҳи чӣ наме, думба, ягон рӯғанӣ наме, агар не, масалан, ҳамун ҳамроҳи гӯшт аст, баъд меандозем охир. Баъд сабзиву пиёзу булғориро якҷоя меандозам, барое ки оно дерпаз ҳастанд камтар, ва картошка 10 дақиқа баъд аз оно. Ва ҳамин гуна агар ягон маводи хушбӯйкунанда бошад меандозем, агар на, фикр мекунам ки алова паст мекунем ва як соати дигар, тақрибан 40 ё як соат дигар меҷӯшад, ана баъд хомшӯрбо хомшӯрбо мешавад. Хайна, мара мегӯӣ ки ман зан надорам, ту зан дорӣ. Хоб, тура чӣ ҷин зада ҳам корро худ мекунӣ? Ман ёрдам кунам? Не, не. Ҳамин ҳолатҳое ки масалан ба хонаи не, ман масалан ёрдам, баъзе ҳолатҳо вақте ки ҳамсар нест, ба хонаи падару модараш масалан барои хабаргирӣ мераванд, ман танҳо ки мондам, худам мекунам. Баъд яке ягон меҳмон меояду масалан бале, кӯмак мекунам, ёрдам мекунам. Яке ман фикр мекунам, ҳамин ахел мисол ҳастай баъзе одамое ки мегӯянд ки и кор кори мардакон нест, мардакон нест, и гап дурӯғ аст. Дурӯғ аст, барое ки ҳамин хӯрока пухтан, мисол, ба таби худат, ба чизи худат пухтан, хӯрдан, и ягон ҷои айб нест. Бинем ки бисёр ошхонаҳода, бисёр ҷоҳода мардум ҳастад, на тӯй мешавад, оши ҳами калона мард мардум мекунанд. Бале, бо чӣ хел ба маза дуруст аст. Воқеанам ҳар нафаре ки Шаҳриёрро пурра мешиносад, чӣ гуна шахсият будани уна, чӣ гуна ҳунар доштани уна мешиносад, ман фикр мекунам ки воқеанам бозам аз наздик вақте бо Шаҳриёр суҳбат мекунад, як самимӣ будани ина албатта эҳсос мекунад. Ва суҳбатҳое ки мо дар барномаҳои пештарам доштем ва ҳолиам ки ина мушоҳида мекунем, воқеанам як шахси чақчақӣ, як шахси самимӣ, заминӣ ва як ҷавони пурҳунарам аст, ки ин фикр мекунам ки албатта зеби як мард бояд ҳамин бошад, ҳамин ҳунарҳо ва ҳамин санъат, масалан хӯрок омода кардану санъат. Агар модари шумо ин лаҳза моро мебинад, ман салом мегӯям ба модару падари шумо, ки воқеан чун як фарзандро тарбия карданд. Ва ин албатта фазои деҳа аст ва ҳаргуна садоҳои маъкару масалан кадом як ҷонвару ҷондори дигарам мо мешунавем. Зинда бошед. Мо баъд аз майда кардани гӯшт дубора бо шумо ҳастем ва пеш аз он ки ба қисмати баъдӣ омода намудани хӯрок бигзарем, ёдрас мешавем ки ин барномаи мо бо дастгирии шумо ва махсусан бо сарпарастии банки Тинькофф пешниҳоди шумо мешавад. Аз ссылкаи зери видео буда албатта шумо дохил мешавед ба ҳамин ссылка, корти Тинькофф банкро дархост мекунед. Дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Россия ин корт ба шумо ройгон бурда расонида мешавад ва шумо метавонед то 20 000 рубл бе комиссия ройгон маблағро дархост кунед. Ҳамин худи картошкарам алоҳида пазонда бо намак мехӯрам баъзеҳо. Баъзеҳо не, ҳамаам ҳама шумо мекунед. Ова мегирем. Намешавад ки ҳам дига худаша гирем ин тараф? Хоб, намак мекунем. Хоб, намакам меорем, дӯстони азиз, ман кӯмак мекунам камтар. Намак мекунем, марҳамат, намак. Дар хона масалан падару модар ягон баром хӯрокҳои омода кардагӣ шуморо хӯрдан ба оду чӣ гуфтанд? Ман рости гап вақте ки қишлоқ меравам хона, баъд мара хонагиҳо мегӯянд ки чӣ кун, Шаҳриёр ош кун, мақсад бисёр бисёр ошома нағз бибинам, баъд ош мекунам. Беҳтарин. Барои чӣ равғана ба гирди дег мезанӣ? Равғанӣ шавад? Иш тема. Иш тема. Ягон маънӣ надорад? Маънӣ надорад. Фокус, фокус. О, лаҳзаи бисёр, лаҳзаи бисёр хуб. Андохтани гӯшт кани? Кани? Офарин. Яъне маълум мешавад, ки равған гарм шудааст, а? Бале. Нигоҳ кунед, садоша гӯш кунед. Дар баъзе аз барномаҳо ҳамин садоро сохта мемонад, лекин сохта нест, ин табиӣ аст, садоя сохта. Хобамад. Баъзе бонуҳо ҳамин ҳунарҳоро надоранд, бовар кунед. Ба духтарои беҳунар чӣ гуфтани ҳасти шумо? Маромад. Баъзе аз духтаро, баъзе аз занҳо ҳамин корҳоро наметавонанд. Шумо ба онҳо чӣ гуфтани ҳастед? Аз ман ёд гиранд чӣ? Ман ҳеҷ нестам. Мақсад касе агар ҳамин кадом ҳунареро ки бутона, барои худаш метавонад. Кадоме ки хай бонуҳо ҳам бисёрш метавонанд, бисёрш агар натонистанд, хай шавҳар кунанд, ёд мегиранд. Ёд мегиранд? Ёд накунанд, шавҳарашон кардан мегиранд. Агар шавҳарашон мисли шумо боз аз удаи ҳамин ҳунарро баромада тавонад, лекин агар натавонад, бечора боз ҳам худаш азоб мекашад. Хай ҳам ботекс, ботекс намебарӣ, бигӯ ҳам авқот павқот ёд бигирӣ, я? Хоб, як саволи дигар, Шаҳриёр, чанд суруд шумо бо номи духтаро бисёр суруд сароидед ва ҳамин суруди моҳиратон бисёр машҳур шуд миёни мардум. Баъд суол кардан аз гурӯҳи техникӣ суол шуд, ки шумо консерт мондед, Моҳира омад, наомад? Рости гап, ҳамин сурудое ки ман хондагием, ба номи Нигора хондагием, ба номи бо чӣ хондагием? Зарнигор хондагием, Фирӯза хондагием. Мақсад бисёр номи ҳамин духтароро гирифтагием. Аслан мақсад ягон шиноси ма ё ягон нағзидаи ма ҳамин номҳоро надошт. Моҳира бигем агар надошт. Як суруд доред бо номи фалон карду фалон гуфту куҷо рафту фалон шуд гуфта, таҳқир номи суруд. Барои кӣ хондед ҳамин суруда ва чӣ сабаб шуд, ки ҳамин суруда шумо хонед? Ира барои мақсад як одам хондагӣ нестем, барои ин суруда ҳар кас дарк намекунад. Ҳамин кадоме ки нисбати ма ягон гандагӣ дора, ягон беҳурматӣ, мақсад фаҳм, ягон фикри бад дорад, бад дора, агар хушрӯ гӯш кунад мефаҳмад ҳамин суруда. Ба ҳамин хотир ин суруда мо тайёр кардем, ки ҳамин гап соҳибша биёвау. Ҷазу бизи ҳамин гӯшт илҳом дод барои мо, лекин Шаҳриёр мехонад. Илҳом барои ма дод, Шаҳриёр мехонад. Суруди нашуд, аз ҳамо авҷаш нашуд. Рафтем. Лабу забонум моҷи лабрез шуд дил аз ғам, ҳардам ба ёди васлат хун мегирад ин дил, дили ҷавонум моҷи лабрез шуд дил аз ғам, ҳардам ба ёди васлат хун мегирад ин дил. Нашуд бо ту хушбахт буданам, нашуд шаби ту як буданам, нашуд насиби дидани ту нашуд, нашуд, нашуд шаби ту як буданам, нашуд насиби дидани ту нашуд, шаби ту як буданам, нашуд, нашуд. Офарин, бачаҳои техникӣ, як қарсак, бачаҳои техникӣ, як қарсак, як қарсак, офарин. Дӯстони азиз, ин лаҳза қисмати навбатии хӯроки мо низ омода шуд ва ин замон картошкаҳо фикр мекунам ки ҳам бале қисми зиёди равғанро гирифтем, дӯстони азиз. Яъне ҳами аз ҳама чизе ки дар кор буд фикр мекунам, ҳам дар кораш дар дохили дег меистад ҳамон. Дӯстони азиз, мо пиёзро реза намуда истодаем бо ана ҳамин шакл гуфтан Шаҳриёр реза кардан дар кор. Мо барое ки фаҳмем ки ҳамин гӯшти мо пухта аст ё не, барое ки бояд пиёзу дигар маҳсулотҳоро андозем. Канем Камтар хомай. Дӯстони азиз, идома дорад барномаи дар меҳмонӣ ва ин бахши дуюми мо аст ва дар бахши дуюм албатта чӣ гуна ки шумо медонед, мо саволҳоеро омода мекунем, ки ё пешниҳод шуданд камтар, ё умуман пешниҳод нашуданд ва ин замон Шаҳриёр Давлатов ба суолҳое, ки мо омода кардем барои меҳмони барнома, фикр мекунам, посухҳои дақиқ хоҳанд гуфт. Омода ҳастед барои посух гуфтан ба саволҳои мо? Дар бораи модар шумо зиёд суруд хондед ва дар барномаҳо ҳам зиёд гуфтед, мо шунидем, медонем, аммо дар бораи падаратон умуман кам сухан мекунед ё кам гуфтед дар барномаҳо. Ман мехостам дар бораи падаратон маълумот бигирам, ки чӣ кора ҳастанд ё чӣ кор мекарданд пештар ва оли ҳамроҳшон ҳастед, нестед? Рости гап, падари ма, падару модарам дар шаҳри Хуррамтепа зиндагӣ мекунанд. Падарам театр дар кор мекунад. Дар бораи падар ак чӣ бигӯем? Дар театр чӣ кор мекунанд? Дар театр администратор кор мекунад. Нақшбозӣ, ҳунарманд нестанд? Нестанд худашон. Хоб, солони зиёд кор мекунанд ё? Як 6-7 сол мешавад. Падари ма, мисол, зиндагиро нигоҳ карда мерава, кор мекунаву хона бигирам гуфта, дипломаш то ҳозира мондагия, дипломи санъаташ то ҳозира гирифтагӣ нест. Қисми зиёде аз хӯрокҳоро шумо омода карда метавонед. Аз куҷо ёд гирифтед, омӯхтед, аз куҷо дидем? Аз модар, аз интернет, шабакаҳои? Рости гап, ҳамин хел худам кӯшиш мекардам, ки вақте, мисол, тоқа бошӣ, чӣ хелай мехоҳӣ, ки ягон чизи бамазза бикунӣ. Аввалда мекардем, месӯзондем, безеб мекардем, баъд оста ёд гирифтем. Найсонҷон Яҳёҷон фарзанди шумо аст. Албатта, мо дар бораи Яҳёҷон маълумот дорем, медонем ва ҳамроҳшон як барномаам карда будем, аммо дар мавриди Найсонҷон, духтари шумо, аз кадом ҳамсаратон аст? Ҳамсари якум. Аз ҳамсари аввал, бале. Яъне баъд аз он боз маротибаи дигар оиладор шудед, баъд Яҳё. Саломат бошед. Хуб, дар як барнома мо фаҳмидем, ки шумо оши буридаам мекунед, яке аз хӯрокҳои миллии мо. Худатон гуфтед, оши бурида мекунем. Ман хостам, ки исбот кунам, ки воқеан ҳам шумо аз ӯҳдаи ҳамин кор мебароен. Биёед, ба тамошобинон мегӯем, ки ҳамун золаша чӣ хел мегирем шумо? Золара ранги одам. Чӣ хел, масалан? Мақсад, хамира мекунӣ. Не, нафаҳмид. Аз як лав шурӯъ мекунем. Масалан, косача аст ё ин ки тавақча аст. Хуб, чиро аввал меандозем, чӣ кор мекунем? Дар ҳами мақсад, зувола ду чизае фақат: ордай, намак. Ҳамхел аст, орд, намак, хай, об медозим. Вақте мешӯрӣ, я 20 дақиқа ё ним соат, агар ним соат биста, агар бо тухм бидозӣ, бо нақстар мешавад, ба хотире ки намедара, намечаспад. 20 дақиқа ё агар ним соат биста, хубтар мешавад. Баъд мегирӣ, зуволаш, мақсад, тунук мекунӣ, майда майда мебирӣ. Аз кадом коратон афсӯс мехӯред? Ай санъаткор шидан. Воқеан, барои чӣ? Хай, ӯ чизе ки ҳаст дар дили май, ӯро ҳар кас намефаҳма. Якума шукрона мекунам, мақсад, ма ягон чи чӣ надоруму, не ки хубтараш мешид, санъаткор намешидам, бо хуб мешид, ягон бизнес мекардим, ягон кори дига мекардим. Тиҷораткор мешидам. Дар як барнома шумо гуфтед, ки вақте ки Яҳё ба назди шумо меояд, масалан, шумо она ба хона меоред, намехоҳад рафтан, яъне мехоҳад, ки бо шумо истад ва она шумо маҷбур равон мекунед. Чаро? Маҷбур ба кадом хотир? Ки дарс мерава, мактаб мерава, ба ҳамин хотир. Рӯзои ҷамъа мегирам, рӯзи душанбе мебарам, мемонам ҳар душанбе. Ин қадар дороие ки Шаҳриёри Давлат дошт, ҳам дороӣ ва ҳам шӯҳрат, ҳама ин куҷо шуд? Дороӣ? Чиро дар назар дорӣ? Масалан, ман дар назар дорам, ки вақте ки шумо як замон шинохта шудед дар сатҳи, бигӯем ки, боло, ӯ замон мо медонем, ки албатта даромадатон ҳам бисёр хуб буд, то ҷое ки мо медонем, ва ҳам шӯҳрати шумо миёни мардум бисёр маъруфият дошт, ва як замони, ба қавле, вақти, чӣ мегӯям, вақти тиллоии шумо буд. Фаҳмидам. И санъаткорӣ як чизае, ки як вақт, мисол, Сироҷиддин Фозил мегуфтанд, ҳамхеб медонистӣ, як вақт, мисол, Садриддин Наҷмиддин мегуфтанд. А ҳозир, мисол, фикр мекунанд, ки, мисол, Садриддин ё Сироҷиддин тамом, о номшон мондагӣ, истодагӣ, то ҳозира, мисол, бипурсӣ, любой кас медонад. А вақте ки якум санъата мебурой, ҳамқа фикр мекунам, ки ба ғайрати да, мисол, хов намекардам. Шахсан ман хов намекардам барои ҳами клип кардан, суруд кардан. Ба оста оста одам бехиш мешавад. Баъд ай ҳамин ҷиҳат, мисол, метавонад, ки дар байни мардум кам. Фаҳмидед, ки санъат ин чиза қабул надорад, бояд Бале, бояд пас, яъне бояд кор карда бистӣ. Ва Баъд як чиз дигае, ки, мисол, вақте ки ёшӣ, қа проблемое ки семья да ҳастай, дар назар наметавад, мисол, фикр намекунӣ. Вақте камтарак синни сол мерава, фақат проблемае ки хона да ҳастай, мегӯ, бе анди ҳамин проблемаи хона буд шававу баъд санъат мешавад. Ба фикри худатон, қисми зиёди даромадатонро то ин замон ба куҷо шумо сарф кардед? Агар, масалан, таҳлил карда, худатон хулосагирӣ кунем, ки, масалан, ман ин қадар даромад доштам аз он замоне ки шӯҳратманд шудам, аз он замоне ки, масалан Рости гап, ман даромаду буромадша наменависем ягон ҷуда, ки ман ин қадар расход кардам, наҷадаи қараф, иҷадаи қараф, ман наменависем. Хеле корро нағз намебинам. Омад, бо рафтан мегӯяд, бо омадан. Ҳисоб намекунед, фикр накардед, ки ба куҷо бештар сарф кардед? Агар, мисол, ягон ина ягон хона ремонт кунам, агар расходое ки мехарам, менависам, ки ин қадар, ин қадар ман расход кардистам, ин қадар. Ин саволи ман нест, ин саволи як мухлиси шумо аст, ки Шаҳриёр нафари пештара нест, шояд нисбаташ кадом як вақт беэҳтиромӣ. Гӯш кунед, Шаҳриёр, мисол, нафари пештара нест. Мисол, ҳо, ман ёшим, ман метавонам, ки чанд ҷавоб бутум дати ёшида. Мисол, ман ёш будам, харобак будам, мисол, меҳнат мекардам. Ҳозир, мисол, фарбе шидам, як дуюмаш тамбал шидам. Одам ҳар сол дига шидан мегирад. Дусе суруде, ки, масалан, шумо аз пештара аст, ман Ҳамин тура ман мегӯм, қадима дуэт кардани. Ман дуэт кунем. Ман не, ман як мисраеша мегӯям, шумо мехонед, мешавад? Ба ёри бевафо 100 бор лаънат. 1000 бор лаънат. Хоб, маълумот, давом метиҳед. Ба ёри бевафо 100 бор лаънат, надора заррае меҳру муҳаббат. Шумо охир ба оҳанг хонед. Там оҳанг қади бихон. Ба ёри бевафо 100 бор лаънат. Гулхор дошт, ман надонистам. Ҳамин дуэт кардест. Ошиқ машав ба духтари раҳгузар. Дар дила куҷо мешава бехабар. Беҳтарин, саломат бошед. Хуб, ман медонам, ки албатта ҳар сароянда як нақшае дорад, як фикре дорад, ки то ҳоли на амалӣ нашудааст ҳаму. Дафкиненира, дигаша биёред. Як нақшаи бузурги шумо, ки то ҳол амалӣ нашудааст. Нақша бисёр, Наврӯзҷон, нақша бисёр. Нақшаҳоро, иншоалло, ки аввал ки ба Худованд рост бошӣ, бовар дошта бошӣ, ҳамин любой нақша, одамизод кадом нақшае дошта боша, агар айпай шава, иншоалло, ки амалӣ мешавад. Чӣ чиз ба шумо сахт мерасад дар зиндагӣ? Дама, дама як чизи сахт мерасад, ки тӯҳмат, ҳамин тӯҳмат. Хайр, ба фикр, тӯҳмат ҳамада сахт мерасад. Лично ҳамин дар ҳамин чизи ма тӯҳмат мада ганда сахт мерасад. Як чизе, ки шумо дар зиндагӣ то ҳоли надидем? Надидум? Хушбахтӣ. Дар як барномаи дигар гуфтед, ки шумо хушбахт ҳастед. Не, нафаҳм. Дар ҳама барнома гуфтагим, ки ма ҳо мақсад шикоят ай чӣ надорум, ай хурду хӯрокум, ай пӯшиданум, ай мошину, ай хонаву аю ма шикоят надорум. Ма фақат ай бахт, ҳами зиндагӣ, не ки иншааллоҳ ҳами сол мешавад. Мушкилии ҷиддие, ки худатон доред дар зиндагӣ ва ба худатон ҳамин чиз маъқул нест ва ба дигарон ҳамин чиз маъқул нест? Мушкили ма як чиз маъқул нестае, ки будан дар ҳами шабакаи мақсад интернетӣ ҳами қадар ман хатогӣ кардагием, ки фикр накарда тез ҳамун чиза ман амал кардагием, дар ютуб парфтагием да. Ҳами қадар мақсад ҳами характерим безебае, ки одаме ҳастае, ки як мавода моҳош, солош нигоҳ мекунад, тамошо мекунад, баъд ҳамура пешкаши мухлисон мекунад. Ман ҳамиқа характерим безебае, ки як идеяра қапидум, о амра баровардан дар кор. Вақте ки хай чира мегирем, як тӯида мисол ман асабӣ шидум, модарма задан, сразу буромадум, гапма гуфтум, баъд пушаймон шудум ё пранки кардум. Мисол, ҳамиё худаш мушкилии зиндагие. Мақсад резко мақсад ақидата мебурӣ ку, ҳамин камтарак дар одамизод мушкилие. Як хислат ё характери мардум, ки ба шумо писанд нест? Ма рости гап, дар ҳамин Рамазон таробе рафтем, баъд ма ба ду гӯшим шинавидам, хе дуромадем, ай гуфт, шаҳриёрам масҷид меомада буда. Охи якмиш ки ман нагаштум ва я нигоҳам накардам, ман шинавидуму рафтум. Фикр мекунам, ки санъаткор ҳамаи корро мекунад, не ки ба фикри ма и хеле ки санъаткор мақсад дили соф дора. Санъаткор намехоҳад, ки ягон ҷуда мурда шава ё ягон ҷуда, фақат мехоҳад, ки хирсандӣ бошад. Мақсад санъаткор дили нозук дорад. Ман ҷавоби худамро гирифтам. Чӣ коре ҳаст, ки барои падару модаратон тоза шумо натонистед барои ризогии онҳо анҷом? Ман ҳамин қадар орзу дорам, ки падару модар ман ҳаҷ рӯй кунам. Чандин бори гапа гуфтагием. Яъне имкон надорад чиз? Имкон ҳозираш не. Барои чӣ? Барое ки ман худам ҳозир хидма мустақим кунам. Вақте ки модари ман мегӯяд, ки вақте ту оила надорӣ, ту мақсад дар зиндагӣ рост нестӣ, ман намерам. Аввал ту мақсад хита сарҷам ки, мақсад оиладор ша, ҳама ки ба ман ба дили пур ба ҳаҷ мерам. Нафаре пайдо шавад, ки бо имиҷи шумо, бо стили шумо сурудҳои шуморо бозхонӣ кунад, чӣ фикр доред? Ҳеҷ фикр надорам, хондан гирам. Хондан гирам. Не, баъзе ҳастан шикоят намекунад? Не, ман шикоят намекунам. Агар ҳамон давраҳои тиллоӣ дубора бармегашт аз нав, агар масалан шумо барои интихоби касб агар имкон пайдо мекардед, чӣ касб интихоб мекардед? Мо фаҳмидем, ки шумо тиҷорат гуфтед, аммо тиҷорат ҳам чанд намуд мешавад? Хай ҳам тиҷорат ки гуфтем, мақсад ки як качкафурӯшӣ, як пиёзфурӯшӣ, як чӣ мекардем. Яъне воқеан ҳам шумо дигар касбро интихоб намекардед? Барое ки касб мисол рехту шикаст, мисол ҳар хай, худоро шукр. Бале, чӣ нақшаҳои бузург дорем дар оянда? Шояд ҳамин худи ҳамин сол? Худи ин сол насиб бошад, як шаш ҳафт клипи нав мебурояд, сурудои нав кардем. Ҳозир мо консертҳомона партофтем, насиб бошад, сурудои нав қати клипҳош чору пештар шуда. Саломат бошед, ташаккур барои шумо ва фикр мекунам, ки албатта бахши сеюми моро тамошобинон мунтазир ҳастанд. Мо мегузарем ба бахши сеюм, дӯстони азиз, фақат бо мо бошед. Рафтем, рафтем. Наҷма хама гуфтам, бинем мӯйсаро. Рафтем, рафтем. Ман ба ин ҷо менигарам, ба ҳамин фазо, ба ҳамин манзараи зебо менигарам, фақат ҳамун суруди чорбоғи боло, чинор баландай ба хотир меояд. Тамом. Кадом амалро шумо анҷом дода метавонед, ки мо ба шумо супориш бидиҳем? Дар ҳамин ҷо чиро шумо мушоҳида мекунед? Имрӯз мо дар ихтиёри шумоем. Мақсад дар ҷа ягон тебо карда намешава, барое ки бел надорем. Иҷа чӣ мешава? Фақат иҷа ҳами ягон товар биёрем, ман ягон дарахта. Мана товар биёед, мана товар, ин товар. Дӯстони азиз, ба ин товар танҳо мо ҳаргуна ҳамун кундаҳову дарахтҳоро майда мекунем. Рост аст, ҳақ асту рост. Чӣ кор мекунем? Фикри ман ки шумо боло ягон дарахт бароен, ягон шохчаҳоро занед. Мешавад, шумо розӣ ҳастед? Розиюм ба шарте ки ягон шохчаҳои мақсад хушшидагӣ, мақсад қоқ шидагӣ, барои ки тара мумкин нестай задан. Ман пешакӣ дар ҳамин навор мегӯям ки агар масалан болои бад баромадед, ногаҳон агар поятон лағжид, мо ҷавобгар нестем. Хоб, рафтем, рафтем. Ин манзараи зебо фақат овоза халал намерасонад. Не, халал намерасонад. Э сидод сидод мекунам азизам, азизам, дузида нигоҳ мекунам азизам, азизам, агар биёй ба наздам азизам, агар биёй ба наздам азизам, ҷон ҷон ма фидод мекунам азизам, азизам, ай ҷон ма фидод мекунам азизам. Э саломат бошед. Иҷа ҳама дарахтҳо тарай. Дӯстони азиз, манзарае ки мо интихоб кардем, рости гап ягон дарахти хушк надоштааст ва Шаҳриёр худаш кофта истодааст. Мо ҳам аз думи Шаҳриёр меравем ки яъне шояд ҷои муносиба пайдо мекунад ва баъдан шурӯъ мекунем ба кор. Хоб, ин нуқтае аст ки худа Шаҳриёр интихоб кардааст. Оҳиста, оҳиста. Дарахт қоқай. Қоқай, а? Кани? Таварам дар кор нест. Таварам дар кор нест. Як шохи дигар дорад, уна вай тавар дар кор. Болотар мебароем, а? Хоб, хоб, кани, кани. Шаҳриёр, бо шумо наге ки ман наметонам биромада, дидем, не? Бара оли беста ки нашид. Дӯстони азиз, бале, бале, дӯстони азиз, ман барои чи аз боло фаромадам ки ҳамаи ҳамун майдаҳои дарахт ба сару рӯи мо қавле рехта аз боло ва мо танҳо аз поён мушоҳида мекунем кори Шаҳриёрро. Офарин, офарин! Кани? Як зарбаи дигар. Кани? Марди я дигар, мардаки я бор дигар. Кани? Ана нашид, я бор дигар. Офарин. Э, э, ана. Офарин. Бо болотар мерем. Аз тавар шикоят дорам. Вақте ки ҳами ҳанар ки набоша, ай тавар шикоят мекунӣ. Ана болотар мерем, а? Хоб, болотар мерем, болотар мерем. Тавар нағалта, тавар нағалта, тавар нағалта. Офарин, офарин, офарин. Рост чига буқад деҳқони хубам набуда, буқад таварзани хубам набуда. Хай, ба ҳар ҳол аким. Ана ман гуфтам ку ина, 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 ина. Оба шумо мега ина ман исбот кардам, дӯстони азиз. Марамат. Кани? Офарин. Анамура бизан, анамура бизан, кани? Хай, на иша, иша, иша. Ана иш қоқа ака. Анаму қоқа, ё анамура бизан. Анаму қоқа. О. Оли агар ҳамин боби ман мешид, як зарба дар мо меғалтум. Ин сурудхонӣ нест, ки ди дам бихонӣ, мардум фреб кунӣ, пула бигирӣ, дар кисат бизанӣ. Анамихе, анамихе, улбе. Кани, а? Нашуд? Тавар кундай. Тавар кундай ё натонистеси? О, нашуд, нашуд. Нашуд, неки. Ман тавара нишон метун дар камера. Ба хотири ки ино гуфтанд ки тавара дар камера нишон медиҳанд, бо қазаданию бояд ӯ дарахт меафтид. Дурӯғ охи, дурӯғ. Кани? Нашуд. Болотар мерем бо. Ҳамин дарахти бечораро маъюб мекунад. Агар ҳар ҷой хаки хаки бизана бечора. Ҳа, кани? Ин сурудхонӣ осон буда я ака? Нашуд. Як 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 ғайрати дигар мекунем, як як ғайрати дигар мекунем. Ма агар баром ҳамонро мезанам. Не, не, шумо оли давом тин, шумо давом тин, шумо давом тин. Шумо давом тин. Нашид. Э биё ҷа ман ҳамонро бизанам, оли тамошо кунед. Ҷа биё ман ҳамонро. И бовар ки и деҳқонам набуда ине ки қабира. Оли телефон та хабар кард. Бародаро, дар барномаи мо сумод рафти, телефона шикастӣ. Деҳқониро тамошо кунед. Кош ке миёну мешид бугу. Бародаро, дар барномаи мо Наврӯз иштирок дорад. Бахши сеюмай. Қапе равано бугу. Тол буромада метавонӣ ё наметавонӣ? Э биё тавара нишон кун. Бира тавара. Тавара би. И вообще тез нест. Биё тавара, тавара биё. Ма. Нашуд. Ягон баранда запас дори охи? Ёл мегӯйта. Дорӣ? Ура на анамра биза. Ҷои помонӣ нест, туфли қатӣ намеша. Ман ваъда кардам, ҳамира ман бояд бизанам. И задан ира би. Биё, эй, фуро. Фуро, фуро. Я уже фаҳмидам, фуро. Наврӯз. Фуро. Мана тавара. Тавара қаб. Тавара қаб. Тоҷикиш мекунем агар. Намешава, биё ҷое бифуро. Фуро, фуро, фуро. Биқаб. Ира биқаб. Аки як яки Ира биқаб. Туфли қатӣ намешава охи ака. Туфли қатӣ намешава буромадан. И ба таварам кундай. Кани бибуро, аки ма задам мулоим кардам, и мерава меғалтонаш. Аки ниё кида балоҳай. Аки ма задам мулоимаш кардам, худат меғалтониш ака. Кани, кани. Туфли қатӣ намешава. И кирта қатӣ мумкин нест, ва? Ҳа, кани. Агар дар 10 зарба ғалтонде, мо падарка метем шумо да. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 6, 7, 7, хоб 8, 9, 10. Нашуд. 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 Деҳқонам набуда яка. Охай, аки тавар кундай. Тавар кундай гуфта ба шохи дарахта бояд бизани охи баҳона тавар кундай. Ҳеч хеле баҳонаи тавар кундай. О тавари мо ҳам кунд буд, задем уно. Ним шаға вай кардем. Ака биё набурое, биё э баче, меғалте. Биё. Коро ҳама после пожар нашаванд. И кор ихта ака агар ягон деҳқон бубина бас мекуна кора. Ӯ барномаҳое ки доста мегирӣ алаф медаравӣ, алаф нест. И кунда охи. Ана, ана ки дӯстони азиз, и дарахта рости гап ман задам. Задам як кам таракш мондагӣ буд. Ба якам буромад, ака дурӯға хиша нишон дод, ки амина ҳаму зада. Ина асосан кори ма буд. Ҳамин кори ма набуд, ака хай. Офарин. Анакнун биед баҳо медиҳем, ҷа назди назди ман биед шумо. Дӯстони азиз, дар раунди дуюм Шаҳриёри Давлат бахша карда тавонист аз уҳдаи саруи масоза ака. Дӯстон, воқеан ҳам товар кунд аст. Биё ман нишон додам, нишон додем ина ина бо пешаки ина ина. Товар кунд аст. Лекин нигоҳ накарда ба ҳамин мо тавонистем ки як навдаро, як навдаи ба қавли ғафсро мо ду нафар, албатта амали бештарро Шаҳриёр анҷом дод ва аҳсан мегӯям барои шумо, нигоҳ накарда ба ҳамун сару формае ки дар батан дорем, хай пури хок шуд, ака узр мехоҳем аз шумо. Ва мо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо ба нуқтаи ниҳоии барнома наздик шудем. Ин барномаи дар меҳмонӣ буд, ки аз канали Тоҷикон Груп барои шумо пешниҳод шуд. Дӯстони азиз, қариб буд ки як чизро фаромӯш мекардем. Марамат. Бо як бозга салом алейкум дӯстони азиз, обуначиҳои канали Тоҷикон Груп. Мақсад ки хатогии моро аҳамият натем, иншоалло бо оянда да бо нақстар мекунем. Ба ҳамин хотир мегӯм бародар, канали хидма кушодагиам, канали YouTube Шаҳриёр Давлатов, дар ҳамин ҷо мемонем, метавонем ки дурем обуна шавем. Ай корҳои ма бохабар бошем. Бале, навгониҳои Шаҳриёр Давлатов дар канали худаш маромад дар экран ҳаст, шумо ворид шавен, обуна шавен ва навгониҳои Шаҳриёр Давлатро тамошо кунед. Мо пештар гуфтем ки асаби он ки хӯроки мо вақти зиёдтарро мегирад, барои ҳамин мо дигар бахшро барои шумо пешниҳод кардем ва ҳаво ҳам кам кам торик шуда истодааст, яъне ба шом наздик шуда истодааст. Фикр мекунам ки ба зами ин қадар меҳнату заҳмате ки мо ба ин хӯрок ҳам бо меҳру муҳаббат омода кардем, як хӯроки болаззат шудааст. Ана ин дохили деги мо дӯстони азиз, бубинед, ҳоло ҳам хӯроки мо яъне ҷӯшида истодааст, омода шуда истодааст. Дӯстони азиз, як бор бичаш, дар ҳамин ҷо маззаша бугӯ, баъд камеротона бикшен. Аввали қак зербак шамбиги охи. Ана му шамбиги даболош хамон ака. Ҳаминҷа бичашӣ. Не, ни дамонуш? Агар бемаза ҳам бошад, худатон омода кардед, баҳои хуб медиҳед. Ман мебинам дӯстони азиз, барои ҳамин ман мебинам. Кадомаша бигирам? Кадомаша бигирем, ҳамин бигир. Ана мира шумо доред аз як тарафаш. Аз як тарафаш дорен. Амина майда кунед. Ба коратон майда кунед. Биё иҷа биё. Чӣ кунем? Боз як дақиқа биё иҷа амина майда кунем аввал. Ба уҷа бирем. Ҳамуҷа биши. А бишинем иҷа. Болода биши. Ина биёр иҷа. Кани? Дӯстони азиз, ин лаҳза мо ҳунари кани наворбардори мо айни замон ҳунари Шаҳриёрро мебинем ки чӣ гуна казанкабоба омода кардан ва воқеан ҳам дӯстони азиз гарм аст, гарм аст ва гурусна ки ҳастем дигар аз дастамон кам кам меафтад. Хоб, як дақиқа. Як тараф бишед хӯ. Хо. Шумо майда кардан дига? Барои худ ман. Хо. Ҳа? Ман мазаашро нафаҳмида истодам барои ман. Бишина. Ҳамин? Картошкаро мебинем чӣ хел шудааст. Ҳамтари гези мегӯи омумда таслим гези. Дӯстони азиз, тамошобинон, бовар кунед, хоб бовар кунед, хоне ҳар нафаре ки бовар намекунад ки воқеан ҳамин хӯрок болаззат аст, иштибоҳи маҳз мекунад ва марамат бояд чашад. Дӯстони азиз, воқеан ҳам казанкабоби мо як Бар мисли як таоми миллӣ, кабоби тоҷикӣ шудааст ва маззаву лаззати дигар дорад. Ман фурсати шуморо зиёд намегирам ва гуфтанӣ ҳастам, ки ба ҳунари Шаҳрёри Давлат, ба ҳунари хӯрокпазию ман баҳои 10 медиҳам. Ҳамина пеш. Ҳамина табук. Бинҷа.